рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад ва рӯзгоратон пурсаодат. бонувони азиз, ҳар яки мо аз сифати баланд ва нуфузи ҷаҳонӣ доштани маҳсулотҳои кореягӣ огаҳем. имрӯзҳо як даричае барои дастрасии ин маҳсулотҳо ба рӯи мо бонувони тоҷик боз шуд. компанияи атомии Корея ин маҳсулотҳоро ба мо дастрасиашро осон намуд. аз ин ҷо мо ҳам маҳсулот мехарем ва ҳам маоши баландро соҳиб мешавем. компанияи атомӣ аз дигар компанияҳои тиҷоратӣ бо се сабукӣ фарқ мекунад. якум, дар ин ҷо балҳо намесӯзад. ҳар моҳ харид кардан ҳатмӣ нест. маошаш бо курси доллар ҳисоб карда мешавад. аз ин рӯ шуморо ба кор даъват намуда хоҳиш мекунам